салом дӯстони азиз. Ассалому алайкум. Ана мо рафта истодаем барои клипи нав ло мондаям дар бало. Ина Гиргалиҷон чӣ гуфтанӣ? Худо хоста бошад клипи ништият мешава, ҳама каса интизор бошед дар канали Ҷумаев ТВ не дар канали худи Дӯстмуродак. Рафаатбону ҳало хай интизор бошед. Салом дӯстони азиз, рафти ба наворгирии клип ло ана ки сар мекунем дӯстони азиз. Ма шуморо нишон метавонам ҳама каса ва кули бародаро дар инҷо ҳузур дорем. Ва ҳунармандоро шуморо пешакӣ нишон метавонам. мерем инҷа миёем рафаатбону рабга ана инҷа дар ҳунармандо мугамбо. салом алейкум дӯстони азиз, дӯстонам оно ки дар инҷа мускуло чиқила акмал ҷумаев режиссёр насиб бошад клип ҷиби клип ча ҳартон омадасте души меша хайра гиргалӣ меган анами клипда иншолло мешносеш гап незарам хатима кам клип кине ки бишнусам ана духтари ман алакай калон шида ина духтарча меха калон шида ана ки мақсад ки тамошо кунеду ҳаловат бубарен чиста барои шумо. Тайна бародаро ура рафта стасионка ана духтарҷон духтари мара бозӣ мекунад. ура сионка рафта стасионка давай рафт интизор бошед тамошо кунед ва ҳаловат бубарем барои шумо. мара бахшидӣ خیلی شاید چید اینجا بیار داد میگی تمام خیلی شاید چید هر دشمو گناهگارن اینجا بیار بودم هر دو چی بگو بود Mugambo, Gırgali, Dusmurat ku. Yanga, vay. Çi bay bay karesi? Dusmurat şey için. Voy dode çiba. مالی داومی گاب لیسته مو داومی گاب گرفتم شاهد